Санаи 25 майи соли 2023 тахминан соати 16:30 дар шоҳроҳи Фархор Душанбе аз ҷониби кормандони бозрасии давлатии автомобилии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон автомошинаи Opel рақами қайди давлатиаш 3121 RV01 боздошт гардид. Ҳангоми аз назаргузаронии автомошинаи мазкур аз дохили бағочи он 50 кг вустаи нашъовар мусодира карда шуд. Ронандаи автомошина Абдусамадов Ғолиб Аҳмадович соли таваллудаш 1982 сокини шаҳри Душанбе аз ҷои ҳодиса фирор намуд. Зимни гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯи шаҳрванд Абдусамадов Ғолиб Аҳмадович дар ҳудуди шаҳри Душанбе дастгир карда шуда, нисбаташ бо моддаҳои 200 қисми 4 ва 335 қисми 2 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, тафтишоти пешакӣ идома дорад. Бояд гуфт ки дар рафти корҳои оперативии тафтишотӣ муайян карда шуд ки ин миқдори маводи нашъовар аз тарафи гурӯҳи ҷинояткорони нашъаҷалоб аз ҳудуди Ҷумҳурии Исломии Афғонистон ба тариқи қочоқ ба ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон ворид карда шудааст.